тамошобинони иззатманд салом. беҳуда риояи қонунро кафили тинҷиву осоиштагӣ нагуфтаанд. зеро ҳар як қонуншикани бахсу содиршавии ҷиноят дар паси худ ҳуқуқҳои поямолшуда ва ҳиссиёти нороҳаткунандае дорад, ки метавонад садди рӯзгори осоиштаи мову шумо шавад. нашри навбатии ахбори вазорати корҳои дохилиро аз фаъолияти милитсияи кишвар манзури шумо мегардонем. дар студия бо шумо моҳрухсор таваллузода. мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати барнома. майнуши рафиқон ба кордзанӣ анҷом ёфт. дуздони ноқилҳои барқ боздошт гардиданд. беаҳамиятии ронандагон ба марги 4 нафар анҷом ёфт. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.